Шом ба хайр, мардуми шариф Тоҷикистон, умедворам, хуб ҳастед. Ӯ тарафдорои пушти пардаи Муҳаммад Иқболи блогер, хуб мара гӯш кунед. Ватсап дар рӯи экран. Боз, яъне, сари вақт. 3 сол пеш ман шуморо гуфтагӣ будам, ки занг бизанед. Ӯ тарафдорое, ки пушти парда, таи юбка шумо даромада, Иқболи беномуси миллатфурӯшу динфурӯша шумо дастгирӣ кестед. Устодш мегӯем ку. Бо як голоси тарафдори пушти пардаи Муҳаммад Иқболи блогер. Ӯ кӣ буданша мешиносем. Халиу халӣ гуфтӣ, фаҳмидӣ? Ту ҳамин худат дурӯяӣ. Бо голосовой қатъи уже бачаҳо, модераторои худтон уже голосовой қатъи роҳӣ кардан. Мо мах инами маълумоти худта намехоҳам голосовойша бимонам, ҷанг бисёр калони бад шава. Саломат бошӣ, бародарҷон, фаҳмидӣ? Просто ҳамин худта уже мешиносем, ту кӣ. Ман инами лично худам мешиносам, ту кӣ. Боз як голоси тарафдори пушти пардаи Муҳаммад Иқболи блогер. Не, вай пурсид, ки шумо картотонро парторед. Шумо, гуфт, парторед, мо сум аз шумода мефиристонем, дар дасти шумо беста где-то, гуфт, чанд қасум, гуфт, баъд шумо мегиред, гуфт, рӯӣ мекунед. Гуфт, устод гуфт, ки ҳами шумо одамои боварие ҳамёда. Гуфт, шумо номерои картона пардохт, бош, дар шумо сум мефиристонем, ном фамилиятона, гуфт, дар дастон беста, баъд мегиред, рӯӣ мекунед, мегӯемтон. И хешидагиай ва ё номери картошона мо дар нагуфтам. Ва ё аймо номери карта пурсиданд, ки рӯӣ кунед, дар дасти шумо сумо мепартоем, сумо беста. Мардуми шариф Тоҷикистон, 3 сол пеш ман шуморо ваъда додагӣ будем, ки ӯ шаҳрвандое, ки пушти парда дастгирӣ мекунанд ба ном мухолиф тоҷик ва ба ном муҷоҳида, рӯи экран мебурорем, нишон медиҳам. Имрӯз як тарафдор ва як одами бовариноки Иқбол, Иқбола то моҳи сентябра вақт додагие, ки 50 000 евро роӣ мекунӣ, Иқболи блогер. Агар роӣ накунӣ, 78 гига голосои ӯ тарафдорое, ки именно аз территорияи Российской Федерация и Ҷумҳури Тоҷикистон голос роӣ кардагӣ ҳастанд и устодот гуфтагӣ ҳастанд, Исоқов Аюб роӣ мекунад ва 5328 ксерокопияи паспорте, ки ӯ одамое, ки именно аз территорияи Российской Федерация пул роӣ кардагӣ аст, Иқболда ваъда додагӣ. Барои ҳамо ӯ тарафдорое, ки имрӯз пушти экран тарсидесен, натарсед. Ватсап дар рӯи экран. Ҳозиран сари вақт. Исоқов Аюб ой тамом накард. Бо мегӯм, то ман тамом накардам, ман бояд тамом кунам. Ба фикри шумо маро фаҳмидед. Як ҷон ташаккур, ҳамватанони азиз. Гуфта будам, ки рӯзеш мешава, як пиёла чой ва айдур мешинему механдем ба ҳоли ба ном мухолиф ва ба ном муҷоҳид. Зинда бошед. Рӯзи сешанбе мо эфир даем.